اینی روز تا بگهره وقتای تا بگهره دодарم بگه سفر داره توجیکستان میروه دادار خدا خدا метонда ки айними доруво дору барои гурда дору барои простатит дору барои жилудка дору барои систит эмрӯз гудакое ки дар ҷогоҳошон тар мекунанд ку барои ваё дору барои паҷилуту ҷелеза дору барои занакое ки бемории мастапатия шидагианд барои ваё ё ин ки дору барои ҷигар ин иҷада хамидагӣ мисол мумиё баъд се намакака меган вай 4 нитимина капсулаш 4 нитимина равғанаш бод айн иҷа чанд намуд маззу крему чанд намуд чизи дигай нигоҳ кунед дорувои табобатӣ кадоме ҳамино лозим бошадона ина омега 3 рам ҳастанд диден омега 3 кадоме ҳами доруво дар корайтон ё ин ки ҷойнамоз китоб тасбеҳ ини хеле дору барои сафед кардани дандон дору барои кирми ана шиками гудак кирми аскарида барои вай баъд ин хел тасбиҳҳои барои зикр кардан хулоса чизе ҳамин чизо лозимайтона дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занен то соатҳои 5-6 ин имирӯз 11 то соатҳои 5-6 метонен занг занен то тоҷикистона мебара тоҷикистонда мебара дастсафкатон мекуна то душанбе ваҳдат ҳамин ноҳияҳои гирдубанои душанбера мебара аузша бо через таксиҳо роҳӣ мекунанд мисол яке тарафи кӯлобу дигар ҷо бошад через таксиҳотон роҳӣ мекунанд дору барои фарбеҳшавӣ барои харобшавӣ дору барои ини шаҳват каралес ки барои хина гирифтагӣ инам эмпилус ҳастад даиҷа эпидерни паста ҳастад даиҷа хулоса ҳамин кадомеш ки лозим бошад она метонен дар рақамҳои мо занг занед